салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Инак расман мавсими 2019-2020 ла лига ба анҷом расид. Чӣ ки медонем қаҳрамони мавсим Реал Мадрид шуд. Даври охирин дишаб ба анҷом расид. Бозии хотирмони давр ин АЛАВЕС Барселона буд ки каталониҳо бо ҳисоби 5-0 ғалаба карданд. Дар ин бозӣ Месси натиҷаи рекордиро ба хаст гирифт. Дар бозӣ Месси 2 гол зад ва 1 ассист намуд, ки шумораи ассистҳояш ба 21 баробар гардид. Дар тарихи чемпионати Испания ягон бозингар чунин шумораи зиёди ассист надошт. ин ҳам анҷоми кор нест. Месси тавонист ки аз рӯи ҷоизаҳои ба дастовардаи печиче ки ба беҳтарин нишонзанҳои мавсим дода мешавад зинаи аввалро ишғол намояд. Месси дар чемпионат 25 гол зад, ки 4 то зиёдтар аз Бензема аст. Ягон футболбоз ба ғайр аз Месси 7 маротиба беҳтарин нишонзани Испания нагардидааст. дирӯз барои Месси ан ҳамин гуна рӯзи бобаракат гардид. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи коментария буда даромада бо промокоди BARSTG дар аввалин пардохтатон 6500 рубл туҳфа гиред. дастгирии шумо, пешравии мо. акнун биёед бубинем ки сармураббии даста Кике Сетьен ва Месси баъди бозӣ оиди мавсим, ҳолати кунунии даста ва нақшаҳои ояндаи даста чӣ гуфтаанд. мо маҷбур будем ки бо натиҷаи қаноатбахш мавсимро ба анҷом расонем. ҳиссои бозии натиҷаи меҳнати мо аст. мо меҳнати зиёд карда будем. баъди бозӣ ҳарф задем, ҳамаро анализ кардем. акнун ба худ боварии зиёд дорем. дар пеш моро лигаи чемпионҳо интизор аст, ки мо бо настроени хуб ба он омода мешавем. Месси худаш қарор қабул мекунад ки дар кадом мавқеъ бозӣ кунад. одатан ӯ мавқеъҳои дурустро ишғол менамояд. агар Месси ба дарвоза наздиктар бозӣ кунад, ин хуб аст, чунки камтар монда мешавад. аммо доимо чунин буда наметавонад, чунки ҳимоятгарон он ҷо бисёранд ва он маҷбур мешавад ки ба маркази майдон ояд. ман дастгирии Мессиро эҳсос мекунам. агар ӯ маро дастгирӣ намекард, ман ин ҷо намебудам. вақте ки ҳамаи чиз аз шумо вобастагӣ дорад ва ҳар рӯз қарорҳои зиёдро қабул мекунед, иштибоҳоятон низ бисёр мешавад. ман оиди ояндаи худ ва ояндаи даста ҳарос надорам. ман қисми хурдакаки даста ҳастам. бояд ҳамеша оиди пешравии даста фикр кунам. вазифаи ман хубтар кардани футболбозон аст. дар ҳар як бозӣ қисматҳое ҳастанд ки Барселона бозиаш заиф мешавад. барои бартараф кардани ин мушкилӣ мо айни ҳол кор карда истодаем. вақте ки бозиҳо тез мешаванд, даста доимо зур бозӣ карда наметавонад. истироҳат ба мо фоида мекунад. имрӯз бозии дигар нишон додем. даста бо хоҳиши ғалаба кардан бозӣ кард. ин қадами бузург барои ояндаи мо аст. чӣ хеле ки мураббӣ гуфт, давраҳое буданд ки мо бозии хуб нишон додем. мо бояд ин гуна натиҷаҳоро идома бидиҳем. аз ҳама осаш бояд ором бошем. истироҳат кунем, баъдан бо рӯҳияи болида баргардем. мо худро бисёр танқид кардем. бояд ба ҳамагон нишон бидиҳем ки ҳама чизро иваз карда мешавад. ва имрӯз мо маҳз ҳамин корро кардем. гарчанде ки бозии имрӯза дар ҷадвал ҳеҷ чизро иваз намекард, вале барои мо хеле муҳим буд. мехостем қабл аз бозӣ бо Наполи ҳамин хел мавсимро ба анҷом расонем. барои ман ҷоизаи инфиродии печиче дуюмдараҷа аст. мехостам ба мисли мавсими гузашта дар Ла Лига қаҳрамон шавам. ҳамин хел хабарҳо дӯстон, ёдовар мешавем ки Барселона пеш аз бозии Лигаи Чемпионҳо 6 рӯз истироҳат мекунад. шумо дар комментария нависед, Барселона пеш аз бозӣ бо Наполи бояд дар состав чиро иваз намояд ва кадом футболбозон бояд дар ҳайати асосӣ ба майдон бароянд. ба ман хело шавқовар аст хондан ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. ва бале боз нависед ки Дина шаб беҳтарин бозингар дар майдон кӣ буд. ва ҳамин тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали BARSTG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.